ассалому алайкум муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳозирини гиромӣ. Ман Дик Павел Иванович, корманди корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ва аъзои кумитаи иттифоқи қасабаи он мебошам. Муҳтарам ҷаноби олӣ, пеш аз ҳама иҷозат фармоед, ки аз номи аҳли заҳмати ширкати алюминии тоҷик ва аъзоёни иттифоқи қасабаи соҳаи саноат, геология, маъдан ва металлургияи ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории хешро оид ба дастгирии ҳамешагии шумо иброз намоям. солҳои охир ҳиссаи соҳаи саноат дар нишондиҳандаҳои макроиқтисодии мамлакат тамоюли болоравӣ дорад. дар шаҳру ноҳияҳо корхонаҳои нави истеҳсолӣ аз ҷумла бо истифодаи технологияҳои инноватсионӣ ба кор андохта барои зиёд кардани маҳсулоти содиротӣ ва воридоваркунанда кору фаъолият намуда истоданд. соҳаи саноат яке аз самти афзалиятноки рушди иқтисодиёт ба шумор рафта, саноатчиёни ҷумҳурии Тоҷикистон бо дархи масъулияти азим ва ифтихор аз ватандорӣ баҳри иҷроиши вазифаҳои стратегии паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ободии кишвар фидокорона меҳнат менамоянд. бо дастгирии бевоситаи шумо, ҷаноби олӣ, моҳи июли соли 2019 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оиди табдил додани ширкати алюминии тоҷик ба ҷамъияти савомии кушода қабул карда шуд. ин имкон медиҳад, ки сармояи хориҷиро ҷалб карда истеҳсоли алюминии аввалия бо истифодаи технологияҳои ҳозиразамон зиёд карда шавад. роҳбарияти ширкати алюминии тоҷик ҳамроҳи кумитаи иттифоқи қасабаи ширкат ва кумитаи марказии иттифоқҳои қасабаи соҳаи саноат ҳамкории зич ба роҳ монда, сарфи назар аз солҳои вазнини буҳронӣ маблағгузории соҳаи иҷтимоиро идома дода, ҷиҳати беҳбуд бахшидани вазъи иҷтимоии аҳли заҳмати ширкат пайваста кӯшиш ба харҷ медорад. дар ширкати алюминии тоҷик муддати ҳар 2 сол конференсияи аъзоёни иттифоқи қасаба бо иштироки намояндагони кумитаи марказии иттифоқҳои қасабаи соҳаи саноат баргузор гардида, дар он шартномаи коллективӣ қабул карда мешавад. бояд зикр намуд, ки шартномаи коллективии ширкати алюминии тоҷик яке аз шартномаҳои намунавии ҷумҳурӣ мебошад. ин ҳуҷҷати муҳиме аст, ки ба беҳбудии шароити иҷтимоии маишии кормандон ва таъмини риояи талаботи кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон нигаронида шудааст. муҳтарам пешвои миллат, назорати ҷамъияти иҷрои уҳдадории иҷтимоӣ дар корхонаи муассисаҳо ин вазифаи муҳимтарини иттифоқҳои қасаба мебошад. аммо дар шароити робитаҳои бозоргонӣ иҷроиши ин вазифа бидуни дастгирии мақомоти давлатӣ, ҳокимияти маҳаллӣ ва моликон кори хеле душвор мебошад. бо назардошти гуфтаҳои боло, дар асоси протоколи ҷаласаи ғайринавбатии кумитаи иҷроияи кумитаи марказии иттифоқҳои қасабаи кормандони геология, саноати маъдан ва металлургияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва таклифу дархостҳои аз ташкилотҳои ибтидоии иттифоқи қасабаи соҳаи саноат ворид гардида, масъалаҳои зеринро пешниҳод менамоем. барои пешрафти соҳаҳои саноат, устувор намудани фаъолияти иттифоқҳои қасаба дар корхонаҳои саноатӣ, нақш ва мавқеи иттифоқҳои қасаба дар тамоми корхонаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон баланд бардошта шавад. чунон ки шумо, муҳтарам ҷаноби олӣ, иброз намудед, барои давлати мо имрӯз иттифоқҳои қасабаи пурқуввате лозиманд. бинобар болоравии нархи роҳатҳо ба табобатгоҳҳои истироҳатию солимгардонӣ, фонди иҷтимоӣ, ки барои солимгардонии кормандон ва аъзои оилаи онҳо ба андозаи 1.4% муқаррар карда шудааст, аз рӯи имкон зиёд карда шавад. муҳтарам ҷаноби олӣ, ба мақсади хотирмон гардидани ин мулоқоти хотиравӣ ба шумо пешниҳод менамоем, ки санаи мазкур ҳамчун рӯзи кормандони иттифоқи қасабаи Тоҷикистон ба рӯйхати рӯзҳои ид ворид карда шавад. ташаккур ба диққататон. Павел Иванович, мактаби шаҳри Турсунзода тамом кардӣ? бале, ҷаноби олӣ. Амҷа шаҳри Турсунзода таваллуд шудӣ, а? бале. Аҳсан. куҷоро хатм кардӣ баъд? донишгоҳи славянӣ, русия ва Тоҷикистон. инҷоро оиладор шудӣ? бале. зану фарзанд? шаҳри Турсунзодада ё Душанбеда? шаҳри Турсунзода. ба шаҳри Турсунзода. аҳсан. ана барои ҳамин эҳтиром нисбат ба мардуми тоҷик, эҳтиром ба забони тоҷикӣ, ба шумо аз ҳамаи ҳозирин якҷон ташаккур мегӯям. корхона албатта онче ки гуфтем, мо қарорҳои дигарам қабул кардем дар бораи таҷдиди корхона. 44 сол шуд. мисли нерӯгоҳи барқи, оби, норак, қайроқум дигар. мо барои таҷдиди аввал 300,000 тонна, баъдан кули корхонаи коргоҳе ки оянда то тавонем дар солҳои минбаъда то 1 миллион тонна истеҳсоли алюминеро баромонем. масъалаҳои
иҷтимоидам аҳамият додан дар кор. ман пешниҳодҳое ки кардем он нуқта мебурем дар бораи истироҳату фароҳати худи коргарони корхона. саломат бошед, муваффақият. Ташаккури зиёд, ҷаноби. саломат бошед.